аз шаҳри Утрехт Роттердам омадагием. Як ҳамиҷа як бинои калон аст, нигоҳ кунед. дар ин дурун ҳама авқотҳо аз тамоми миллатҳо, аз тамоми вес ҷаҳон буде мешавад. ҳозир ман авқот заказ кардам. Традитсиони авқотай моҳиай, картошкаай, салатай. ман ҳозир чека қатъ кардам. ман шуморо нишон метавонам чанд сомон шуд. рост як хариб 20 евро шуд. чӣ гуфтанем? ҳеҷ вақт ай ҷои туристӣ нахӯрем. бахто гамбахти ман. барои ки 20 евро барои ҳамаи авқот 200 сомон намеарза у қадар. ну хоб яке ман дар чишм махфул шуд. ҳамин картошка дурунаш да вкуси лимон дорад. беҳол ман дар он чиз махфул шуд.